Ассалому алайкум я борига дӯстони азиз, ҷурои азиз, апои азиз. Чӣ ҳамин гапҳо қадима монда шудагим да ака, апа, хоҳар, бесмадон. И гапҳораҳо вақте ки асрҳои сангин буд, вақте ки оила ба оила, гурӯҳ ба гурӯҳ зиндагӣ мекарданд, апа хоҳар буд. Не дар ҳақиқат шумо апа хоҳарена просто гуфтанем ки уже общения муоширата хубтар карданд. Барои ман мегӯм ки ассалому алайкум я бори дига акои муҳтарам ва дӯстони азиз ва охирон тамошобинони азиз. Аз ҳисобе ки буҳрони иқтисодӣ фаро гирифта, пандемия, археухе, рости гап ҳама намуд бизнесҳо ба кум задан гурӯҳ ба гирифта ва аз ҳамин ҳисоб гуфтем ки мошинам бензиниш бисёри бад хӯрда истодааст. ҳар рӯза медоне ки вай мошинам мебурорам бироварданаш як тарафа, хариданаш як тарафа, бензин харидш бо як тарафи дига. ҳар 2-3 рӯз 200 сум 300 сум рафтан гирав, плюс пачинкаш 3000-4000 барои движок кини радиатор бо расход кини як модда масалан як сола примерно 30-40 шава. Ба фикр мекунӣ ҳамин мошин мада дар кора ё ки не. Ва ман фикр кардам ки мошин мада айни ҳол дар кор нест, лекин як чизи дар кора ки маро бибара аз иҷа уҷа. Баъд фикр кардам, гуфтам агар ман мошинам бипурсим такси истифода барам, такси ҳар ду фикр рафтагим да масалан 50 60 80 500 сум брава, так да ауда беҳтара ки мошин бигирам. Ба фикр кардам мошина дуромадум сомонтиҷи нигоҳ кардам ҳама машинора. Машино нархошон ҳар хела сар мешавад 30,000 40,000 50,000. Да кисаи ма ҳозир мебинем, да кисаи ма оз тақрибан да иҷада 2000 сомони ровна ва 2000 сомона ма бояд чихе кунам да 2000 сомон мошин бихарам. Ки чӣ фикр мекунад ки ман чихе метавонам мошин харидам? Короче медоне барои чӣ ман гуфтаистам, пешакӣ гуфтаистам, барое ки слова мошин, любой чӣ мошин шуда метавонам. Мошин ман бисёр вақтҳо пеш вайн сёмка мекардам, баъд як бор социальный опрос, ду бор социальный опрос, баъд поучительный видео, баъд дар бораи обзори телефонҳои нав, гадҷетҳои нав, баъд дар бораи як ду бор интервю кардам. Рости гап ягон ҳамин видео мара дилм накашид, дилм начертид, мега хулоса гап ҳамихе ки мара маъқул нашуда исташа чисто подмазка сёмка мекунам. Блогери машҳур шудани яне ки намехоҳад лицоша айкунам. Кстати ҳамин хета метавонӣ сёмкота сар кунӣ. Чия омадем вели харид. Ҳама намуди великора бинем. Велик. Ошибкаи бисёр одамо рамашона аҳамият метам ба тармазавои наи ҷои тормоз мекардаги наи цепоша плюс вазнша бо якчанд чизо ҳастад ки хак пасути ода будам ку клёнка. Чанд сум будаму ака? Неураму қати мужи гав задем. Навш дар кор брат, навша турик ни? ҳамин ака бисёр ошибкаи ҳамин чи велихаро чия мисол чия бояд аҳамият батам бештар. Як хеле просто мебиян о меган намедонанда чи велихаран чира бисёртар аҳамият кунанд. рамаша, тормозша, рангша. Як фурӯшанда чизоша кардам чикели сифатай, спорсош чикелак, тормозош чикелак, баъд ҳамин қабл басти будам балам размери ҳама турди бошад. Качество уровень дорад. Классика баланд шудани тормозош шудани. Кстати, коме ки мехоҳад ягон бизнеси нав бикунад ё мехоҳад сум кор кунад ҳар рӯз примерно 500 суми ё 800 суми метавонад ки примерно 1000 там хеле велика бигираву и сар бита маркази шаҳрда соатаки чанд сум аст соаташ 5 сум 5 сум ё 10 сум метавонӣ ки дар наиши истифода барӣ. ҳамия ки ҳамин рамаша нигоҳ намекунанда ҳамин нигоҳ кунем уже чихе ки варид кардагиай уже ҳаминҷа качествои велика уже мефаҳмем. Запасное не хеле шлем плем ам доре бо барои вай. Шлемш ҳаста а? Таҷикистан. Мо дар калак мефем ча ганда сафар. Чанд велика мегирем. И ай расход бензин худона бар тараф метавонем. Чӣ гуфтӣ? Мешаванд чӣ фикр доред шумо?
میشه تو میشه گاره نیست در نکی یعنی چی زنده Давидан, Истудан. خیلی که از شما دیدین در حقیقت به نوعیت سپورتی ناسای وقتی که ما و شما من میشنیم بینمی چیم سری روز خطی خوب کردن اکثریت بودم میخیزم میدوه یا که برد میکنیم برای که باولیک خواهی نخواهی بهتر و نقصتره خیلی که شما دیده ما دیدم کاتان بنزین چیزو نیست دیگه ماشین در زودتر کار میشه راههای دور دارن تو ولی که استفاده بودن میکنی او اگه اونجای دور میروی